Ассалому алайкум, модари чор фарзанди ма. Ва алайкум вассалом, падари як фарзанди ма. Ина чила дар туиш дабал задеса. Иу! Дунё, дунё. Ина сайёраи таърифтон туй омада. Ина дӯстони азиз, ба табрики чилла омадай Самандарҷон, ине Доған, ине бародари азиз, ини шаҳбача чилла. Куҷо та? Я барора нигоҳ кун. Ам хел буга, ам хел буга. Ина шаҳбачаро нигоҳ кун, шаҳбачаро нигоҳ кун. Раҳим Продакшн. Шаҳ дар туи худаш истар бира, истар ол бе. Истар бира, чилаб хон дунё, дунё. Пеш шуда, бро, ҷуда бра. Оли бес, бес. Чила оли бе, чила. Чила бес ки ина чила дар туиш дабал задеса. Иу! Дунё, дунё. Чила, опа! Эй, заказ ями дабалистора отменить накна. Нак, нак, басай. Ина сайёраи таърифтон туй омада. Нигоҳ, гармира нигоҳ кун, раиси маҳалла. Ту поёни соли вақт барафтана. Хона бирен. Чила? Шерали. Салом алейкум. Ан света эҳтиёт кун, дар хасан ки болои ҳавла шава. Додо, додо. Шумо он мурам додо. Чиз ба ин ту карда шумо ҳамина ман гӯям я. Ҳамина. Что? Нам гирифта аштем додо. Не ма бали раис маҳалла на додо бизанем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳама касада вай боша. Худованд амиро хуша пеш шаванд, додараки мо Чалаҷон, акаи мо Чалаҷон, Худованд хушбахт кунад, соҳиби фарзанди солеҳ солеҳ ато фармояд. Парвардигори ҳазар ҳазор рам дар ду олам хорш накунад, хизматгори хисор шаванд, хизматгори падари модар, хизматгори дини мубини ислом гардонад. Зинда бошӣ, Чилаҷон. Шомади як бор дигар ба даҳаи бинма. Чани қахшомади бисёр я тавақму меомад бира. Шабача. Чилаҷон, хайр, тиё муборак шидеса. Тааллуқ мекунам, набудам. Э, ай. Э, чарай, иҷа ба гӯш да, чи бигӯ саз баб табра. Ана ма як. Раисали, раис биё. Бачаҳо хадия хаяст. Ма бак салом алейкум. Муҳтарам. Бет бет дафкун камера кеса. Дасти не, салом алейкум. Э, бачаҳо. Ай, раисои боло бигзар. Ама Азиз шаҳбача овозӣ кард, причёска кард, хушрӯ. Чо кардӣ? Иси бигард ку, биридӣ куҷота? Я бор мара нигоҳ ку, ам хел бигард, ам хел бигард. Ина шаҳбачара нигоҳ ку, шаҳбачара нигоҳ ку, ба бик параи рура брида, брида. Ришоша гирифта, брида ина. Ягон кор дига карги охирон бора мега бафтина. Ина, дӯстони азиз, ба табрики чилла омадай Самандарҷон, ине Доған, ине бародари азиз, ини шаҳбача чилла. И бузбалаш дабан яр. Ҳа. Зангири ма зангири шидем ки. Ина анамо байрақа дадаи Самандар те. Байрақ бануми ала дуруға, 7 сол ши байрақ дади сма. Ҳа? Не ки байрақ ира бигири, чумо мешавад. Не, ҳамин байрақ ина нигоҳ ку, чанд сол аксар мо. Ҳа, ту ба номи Худо қасам, 20% ма раша зиминора мегазӣ. 20% амра занкалон шаку зиминора мегази. 100% ша мембри. Ҳазор раҳмат, Самандарҷон, акай Доған, ака, хуш омаден. Ҳазор раҳмати калон. Самандар, я табрикиш намекунӣ? Хайр, бугӯ, Худо хуша пиртон кунад, соҳиби фарзандтон кунад. Мешавад туда там шери кӯдакита. Сара кади охизе клип кеса мегузам. О, рафтеса, мо намебрем, ака. Мепартам ту. Мо Дӯстони намебрем. азиз, дар тӯи Чилаҷон иштирок дорем. Иншоалло, ки бовар дорем, ки як оилаи бисёр ҳам хуб бунёд мекунад ва оянда як оилае мешавад, ки намуна дар байни дигар бародарон, мисол, дар байни, масалан, Доған. Чӣ гуфтанӣ? Санем ки хайр, зиндагишон ҳам хубе боша, ки ҷидо нашаванд, соҳиби Омин. чанд фарзанде ки мехоҳанд, соҳиби он фарзандшон кунаванд. Ҳама вақт падару модар дар бари сар, дар тори саршон бошаванд ва садор шавад. Чӣ орзу ҳавас дорам, ба орзу ҳавасшон бирасанд. Омин, омин. Ҳамин падару модарро ҳурмат бикунанд, не ки сара зада таб шава, сара зада таб шава, баъд дига се солга мехӯрем, мегӯям. Хуш омаден, ҳама каса хуш омаден. Ҳазор раҳмат калон. Якҷон ташаккур. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн. Ина мо ҳамроҳи акаи калонӣ, акаи Чила ҳузур дорем, а? Акаи Шодмон, акаи Шодмон, Чилара табрик намекунӣ? Тӯй муборак шава, бугӯ, ҳама каса тӯй да бием, бугӯ. Тира зан бутан, баъд қизиқи пайдо мешава. Энем ягон та биёвем свежий ша. Мам, тари як қизиқ дорам, бага. Нахони кана бинаш бигӯ. Чизет кината бага баз фикр. Ака Шодмон, мара нигоҳ, инемҷа да нигоҳ ки, ман худам баъди тӯи Чила бо ваъда метавам, ки тӯи тира мекунӣ. Фаҳмиди, розӣ? Инемҷа да бугӯ, ягон та арӯс биёванд, мегири охи? Ани отказ намекунӣ? Э, оча отад розӣ, ай ту розӣ охи? Тамом, агане Чилара намегӯй, тӯи муборак шава. Ҳа, ҳама каса тӯи да биём, гӯ. Иси нигоҳ ку, исини, иси нигоҳ ку, бачаҳо аю тара тара тамошо кезан. О, дидӣ? Ина, дӯстони азиз, акай калони Чила, иншолло, бо Худо насиб карда боша, бо тӯи акай Шодмона ташкил мекунем, ҳама каса рақсу бозӣ, ҳофизӣ кунем тӯйда. Свидетелет ки намегирӣ Чилара? Барои шаҳр не, ҳамон ҳансиф. Ҳансифта.